салом дӯстони азизам, ба канали Кулчақанд хуш омадед. Бо хоҳиши духтарҳо навбори макарон палавро мегузорам, чун чанд хоҳарон навишта буданд ва ман ваъда карда будам ки навбори пухта шудани макарон палавро мегузорам. Гуфтанд ки аз мо баъзан вақт мулоим меояд ё часпак меояд ё ки умуман сахт меояд. Барои ҳамин хоҳиш карданд ки навбори пухтанашро гузоред ва бо хоҳиши шумо навборро мегузорем ва зербакаш зербаки айнан ош аст, яъне ягон дигаргунӣ надорад. Барои ҳамин вақти шуморо барои зербак намегирам. Аз макарон ҳам макарони оддӣ гирифтам, барои ки барои ҳама дастрас аст. Дар ҳамаи мағозаҳо аз ин намуд макаронӣ ёфт мешавад. Ва зербакам аллакай омода ҳаст. ҳозир оташро баланд мекунам. дар вақте ки макаронро меандозем, оташи мо бояд баланд бошад. Оташро баланд карда макаронҳоро дохили дег мекунем ва диққат кунед, чизе ки муҳим аст, оби мо лаб ба лаби ҳамин макаронҳо бошад. Асосан ман макарон палавро ҳам бо ҳамон чӣ хеле ки ошро мекунем, ҳамон хел мекунам. Ягон тағйироти сахт надорад. Ва макаронҳоро бубинед, ҳамин об қариб баробари камакак мепӯшонад, зиёд не. Ва вақте ки аллакай ба ҷӯшидан омад, сарпӯши дегро мепӯшонем ва мегузорем ки обаш хушк шавад. Пурра оби мо бояд хушк шавад. Дар ин муддат мо салатҳоро тайёр мекунем. Ин мумкин тақрибан 5-10 дақиқа вақтро гирад. Оташи мо бояд миёна бошад. Ва баъди он вақте ки обамон хушк шуд, ҳозир аввал як бор хабар мегирем ки оби мо дар кадом сатҳ аст. Бубинед, ҳоло об хушк нашудааст. Боз сарпӯши дегро мепӯшонем, оташи мо миёна аст ва мегузорем ки ҳамин обе ки дорад пурра хушк шавад. Тақрибан 5 дақиқаи дигар нигоҳ медорем ва баъди 5 дақиқаи дигар мебинем ва бубинед, аллакай об қариб хушк шудааст. Бубинед дӯстон, об қариб хушк шудааст. Ва акнун ҳамаро омехта мекунем, пурра омехта мекунем, хуб ҳамвор мекунем ва миёнаш сурохӣ мекунем. Қариб бози дигар такрор шавад, мисли ошпазӣ. Миёнаш сурох мекунем, ним паймона об, ним паймона оби оддии сард мерезем. Хуб тагору кардаем, аллакай дигар намерасем, камтар ҳамвор мекунем ва дам мепартоем. 20 дақиқа оташро паст такак мекунем, дам мепартоем. Ва дӯстон, баъди 20 дақиқа худо хоҳад макарон палави мо тайёр мешавад. Ҳамин қадар кор, дигар ягон чизи ваи ғайриоддӣ ё сирри махсус надорад. аз сабабе ки кӯдакони ман сабзиро дӯст намедоранд, ман сабзиро ранда мекунам. Барои макарон палав боз зебо биёяд, шумо сабзиро бо даст майда кунед. ва марҳамат дӯстони азиз, макарон палави мо аллакай омода шудааст. ҳозир бибинед, дона дона омадааст, на часпандагӣ дорад, на мулоим аст ва я на донаҳояш сахту нимхому нопухта нест. ҳамааш хуб, танҳо ки сабзи об шуда рафтааст. Барое ки ман онро ранда мекунам, модарҳо маро мефаҳманд ки кӯдакон бисёр вақт сабзӣ намехӯранд, пиёз намехӯранд ва анами як роҳи ки кӯдаконро фиреб кунем ана ҳамин аст ки сабзиро ранда мекунам. Бо ҳар роҳ мехоҳам ки онҳо бихӯранд, чунки витаминаш зиёд аст. Барои ҳамин дӯстони азиз, бубинед, макарон палави мо шукр хуб омадааст. ман намегӯям ки ман бисёр макарон палав мепазам, гоҳ-гоҳе мепазам ва шукри худованд, як таомаки хубаки хушхӯраки бомаззаак аст. ва дӯстон, он чӣ ки ман медонистам ба шумо гуфтам. Боқӣ истифода кунед ва ё не, ин кори шахсии шумо аст ва шояд аз таҷрибаи худатонам гӯед. ба ҳар ҳол ман он чизе ки ваъда кардаам иҷро кардам. дӯстони азиз, видеоро ба дӯстони дигар равон кунед, канали моро дастгирӣ кунед ва то дидор, худованд нигаҳбони мову шумо. То дидор дӯстони азиз.